ассалому алайкум тамошобинони иззатманд дӯстдорони хабарҳои криминалӣ ва нафароне ки ба фаъолияти милитсия таваҷҷӯҳ доред. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе аз кирдорҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунӣ, ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ва корбарии милитсияи суғдро ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҳаёту саломатӣ ва моликияти шаҳрвандон, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ инъикос менамояд. Дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. боздошти дӯст хавфи сокинони деҳаи Файзободро аз байн бурд. Зана бидор шуд. Вақти бидор шудам, бояд доз задам ва машина гирифта биромада рафтам. дар ҳолати сархушӣ аз таъсири бангдона ду ронандаро бозрасӣ боздошт кард. ман гунаҳкорам. иқрори гумонбаре ки аз мушти ӯ корманди ширкати дастраснамоӣ ба ҳалокат расид. маблағ кам буд, мадрасони вай чӣ миқдор буд? 50 сомон буд. шумо чанд пул пешниҳод кард? 20 сомон ки ман пулам буд, ҳозир ман гуфтам боқӣ мондаша ҳозир дароз мекунам. сокини фиребхӯрдаи шаҳри Бӯстон бо мусоидати милитсия ба ҳаёти осоишта баргашт. мана гуфт аввал ки ту нагӯ ки ман тоҷик ҳастам, ту гӯ ман афғонӣ аз тарафи дарвоз ҳастам. баъд аз ки ҳамун коргарои полисои Ирон худшон ошкор карданд ки ман шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. давоми як ҳафта 4 садамаи роҳу нақлиётӣ риштаи умри 5 нафарро канд.